ассалому алайкум ва рахматуллоҳи таъала ва баракату, бародарон ва хоҳарони азиз. Яке аз масъалае ки бар мо хеле муҳим аст, ин масъалаи ҳалол ва ҳаром, масъалаи таоми ҳалол. Барои чӣ? Барое ки аксарият саволҳое ки бар мо ирсол мекунед, ин саволҳое ки масалан калбасаи ҳалол нависондагӣ хӯрдан мумкин аст ё не, ё таоми ҳалол хӯрдан чӣ хел мо ёвем, агар мушкил бошад мумкин аст ё таоми ҳаром хӯрем. Ҳамаи ин мо бояд донем ки таоми ҳалол ин нури имон аст, нури қалб аст. Хушбахтии мо ва фарзандҳои мо дар таоми ҳалол аст, дар чизҳои ҳалолу покиза аст. Масалан, агар мо бинем дар мағозаҳо, дар он ҷо агар масалан гӯшт фурӯшанд ё масалан калбаса бошад, ҳалол нависондагӣ бошад, ин бар мо кофӣ нест. Мо бояд донем ки аниқ бояд донем ки ҳамин калбаса ё ин гӯшт ҳалол аст ё не. Ин бар мо хеле муҳим аст. Барои чӣ? Барое ки пеш замонҳои пеш занҳо ба шавҳарҳояшон мегуфтанд ки мо тоқати гушнагӣ, гуруснагӣ дорем, валекин тоқати азоби дузахро надорем. Талаб мекарданд ки шавҳарҳояшон таоми ҳалол биёранд бар хона, бар фарзандҳо. Ҳамин рӯз мо ҳам модарҳо, занҳо бояд кӯшиш кунем ки шавҳарҳоятон талаб кунед ки ғизои таоми ҳалол ба хона биёранд, маоши ҳалол дошта бошанд. Ин хеле муҳим аст барои хушбахтии мо, фарзандҳои мо, ин дунё ва он дунёи мо. Мо дуо мекунем ки худо бар ин ҳолати мо кӯмак кунад ва бар хонаи мо, бар хонаводаи мо фақат таоми ҳалол биёрад. Валҳамдулиллаҳи роббил аламин.